ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Инак дӯстон, чанд дақиқа пеш дар турнири ACI 151 дебюти деринтизори Фаридун Одилов баргузор гардид, ки рақиби ӯ варзигари эронӣ Амин Нурӣ бо рекорди 4-3 шуд. Ва дар ин навор мо ба шумо абзори ин муҳорибаро пешкаш мекунем. ҳатман наворро то охир тамошо кунед, чунки дар охири навор мо ба шумо маълумот медиҳем, ки дар куҷо муҳорибаи пурраро тамосон мекунем, ки муҳориба дар вазни ним вазнин, яъне 93 кг баргузор гардид. Ва ин муҳориба барои ҳар дуи ҷанговаро дебют дар ташкилоти ACI шуд. Ва биён мебинем, ки ин муҳориба чӣ гуна ба анҷом расид. Якум раунд оғоз шуд. ҳар дуи варзигаро хеле эҳтиётона муҳорибаро оғоз карданд, чунки ҳар дуяшон аз зарбаҳои сахти якдигар бохабар буданд. баъди тақрибан 1 дақиқа Амин Нурӣ бо зарбаи сахти худ ба қоши Фаридун зад. Фаридун бошад дарҳол ӯро ба клинч гирифт ва баъд гардани ӯро ба усул гирифта рақибро ба замин афтонд ва дар он ҷо буғӣ карданро оғоз кард. Амин аввал кӯшиш кард, ки таслим нашава, аммо баъди якчанд сония ӯ маҷбур шуд, ки таслим шава. лекин ба ин нигоҳ нокарда ӯ тавонист, ки қоши Фаридун Одиловро чок кунад. ҳамин тариқ Фаридун Одилов дар якум раунд бо тариқи сабмишн ғалаба ба даст оварда рекорди худро 15-2 кард. беҳтарин дебют ва беҳтарин эълон дар ташкилоти нав. дӯстон, бояд қайд кард, ки Одилов рафтори хеле хуб кард. шояд ин чизро бисёриҳо аҳамият надоданд. ӯ ба рақиби худ зарба назад ва кӯшиш кард, ки рақибро беосеб шикаст диҳад, чунки ӯ форзабон аст, бародари эронии мо аст. Фаридун ӯро бе ягон осеби вазнин шикаст дод ва ин ғалаба боз ҳам гаронтар шуд. баъди муҳориба Фаридун эълон кард ва баробарои ташкилот гуфт, ки барои дар гран-при иштирок кардан омода аст. беҳтарин ғалаба. мо Фаридун даста ва ҳамаи мухлисони ӯро табрик мекунем. муҳорибаи пурраро дӯстон дар YouTube канали ACI тамошо карда метавонед. дар наворҳои навбатӣ вомехӯрем. хонободу сарбаланд бошед.